аз қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 10 сол сипарӣ мешавад ва ҳамасола ин рӯз 5 октябр чун рӯзи забон таҷлил мегардад. мақоми давлатӣ гирифтани забони тоҷикӣ ва мин баъд таҳким ёфтани он дар коргузорӣ, таълифи осори илмию бадиӣ, истифодаи истилоҳоти соҳавӣ, муошират ва ғайра имкон фароҳам сохт, ки омӯзишу пажӯҳишҳо оид ба ғанӣ гардондани захираи луғавии забон бештар гардад. таъсиси як сохтори вижае, ки татбиқи қонуни забон, риояи меъёрҳои забони адабӣ, мақоми забони давлатӣ ва анҷом додани тадбирҳои тақвиятбахшии забони тоҷикиро дар ҳама соҳаҳои сохторҳо зери назорат дошта бошад ва ҷараёни рушди забони давлатиро назорат кунад, хеле саривақтӣ муҳим буд. ин рисолатро имрӯз Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба уҳда дорад. он тағйироте ки имрӯз дар забонамон ба назар мерасад, албатта агар дар муқоиса бо гӯем 70-80 сол пеш мо як муқоиса карда бинем, воқеан ҳам аллакай забонамон нисбат ба ин солҳо бениҳоят тоза шудааст. яъне як аллакай ҳамон асолати худро дарёфт карда истодааст. воқеан ҳам барои ин ҳам худи соҳибзабонон кӯшиш карда истоданд, ҳам талоши соҳибзабонон ҳам бисёр аст. бисёри шахсон мехоҳанд ки бояд бо забони ноби тоҷикӣ гуфтугӯ кунанд ва муҳим ин аст ки, яъне аз ҳама муҳим ин аст ки пуштибон ва ҳомии асосии забонамон пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи хеле хосае нисбат ба забон доранд ва ҳамин дӯстдории пешвои муаззами миллат ҳар яки моро низ яъне албатта вазифадор мекард, водор месозад ки ҳар яки мо низ чун пешвои муаззами миллат забонамонро дӯст дорем, забонамонро қадр кунем ва тозаю ноб нигоҳ дорем. аслан ҳар як забон бахусус забони тоҷикии мо ки хушбахтона забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо маҳсуб меёбад, ҳамасола гӯем ҳамон хазинаи ғановатмандонаи худро аз ҳисоби истилоҳот хеле бойғанӣ мегардонад ва Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ки дар номи худ ҳамон мафҳуми истилоҳотро низ ифода мекунад ва соҳиб аст, шӯъбаи танзими истилоҳотро дорад ва мақсаду мароми асосии фаъолияти шӯъбаи танзими истилоҳот ҳам дар ҳамгунсозии истилоҳот хидмат кардан барои ин забон аст ва кумита чун 10 сол пеш бо ғамхории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд, ин як фоли нек дар даврони соҳиби истиқлолии мо аст ки баҳри рушду густариши минбаъди забони давлатӣ барои ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат мекунад. ба андешаи коршиносон намунаи чунин қонун дар кишварҳои дигар ба мушоҳида намерасад ва чаро қабули чунин санад муҳим буд. то ҷои таҷрибаи таърихи инсоният бозгӯ мекунад, бетаваҷҷӯҳӣ ва нодида гирифтан ба забони миллӣ дар марҳилаи муайяни таърихӣ ба ҷурми олудашавӣ бо забонҳои ғайр баъзан ба нестӣ расидааст. бояд ҳамаи мардуми кишвари азизи мо огоҳ бошанд ки яъне рӯзи 5 октябр ҳамчун рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ва ин рӯзе аст ки бо яъне қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидааст ва кам кишварҳое ҳастанд ки онҳо чунин як қонун дошта бошанд махсус барои забон ва аммо хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон яъне барои таъмини вазъи ҳуқуқии забонамон ҳамчунин барои истифодаи забони давлатӣ дар тамоми қишрҳои соҳа яъне қонуни махсус амал мекунад ва барои назорат намудани қонун албатта як ниҳоди махсусе аст ва ин ниҳод Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки яке аз ниҳодҳои назораткунандаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин пешбарандаи сиёсати давлат дар самти забони давлатӣ мебошад. таъсиси шӯрои ҳамоҳангсозии истилоҳот дар кумита барои омӯзиш, мутобиқсозӣ ва танзими самтҳои муҳими истилоҳот олимону донишмандон ва мутахассисони соҳавиро ҷалб намуд, ки ин тадбир воқеан дар мураттабсозии истилоҳот ва мавриди корбурд қарор додани онҳо нақши муҳим мебозад.
яке аз мақсадҳои асосӣ ва масъалаҳои мубраму рӯзмаррае ки ин худ ҳамгунсозии истилоҳот аст дар шӯъбаи танзими истилоҳот, яъне ҳар як истилоҳот ҳамгун сохта мешавад ва бо ҳамин мақсад ҳам соли 2011 кумита дар назди худ як шӯрои як босалоҳият, яъне шӯрои ҷумҳуриявии ҳамгунсозии истилоҳотро таъсис дод, ки имрӯз зиёда аз 120 нафар олимону донишмандони соҳаҳои тахассусӣ аз ҳисоби вазорати идораҳо, донишгоҳи донишкадаҳои ҷумҳурӣ фаро гирифта шудаанд ва ин шӯрои ҳамгунсозии истилоҳот аз се гурӯҳ, яъне гурӯҳи илмҳои дақиқ, илмҳои техникӣ ва илмҳои забоншиносӣ дар 20 бахши тахассусӣ таъсис дода шудааст. масалан як масъалаи муҳиме ки кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамкорӣ ҳамеша ниёз дорад, ин масъалаи ҷалби мутахассисон аст, чун худи кумита яъне аз 17 воҳиди корӣ иборат аст. Бинобар ҳамин дар кумита яъне албатта чун забонро мо бояд дар тамоми кишвармон назорат кунем, барои ҳамин яъне ин қувва хеле кам аст. Аз ҳамин хотир мо аз зиёён, аз мутахассисони барҷастаи кишвар яъне ҳамеша мо онҳоро даъват мекунем барои ҳамкорӣ ва ҳамеша бо онҳо ҳамкорӣ мекунем. таи чанд соли охир кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо академияи илмҳо, донишгоҳу донишкадаҳо, вазорату кумитаҳо чандин фарҳангномаҳои тахассусиро таҳия ва нашр кардааст. кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон албатта бо тамоми вазорати идораҳо, ташкилоту муассисаҳо новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқиашон ҳамеша ҳамкорӣ мекунад, чунки барои пешбурд ва барои татбиқи муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон албатта ҳамкорӣ бо ҳар як ташкилоту муассиса, бо тамоми вазорату идораҳо хеле муҳим аст. Яъне кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар танҳоӣ ҳеҷ вақт наметавонад масалан қонуни ҷумҳурии Тоҷикистонро назорати онро пеш барад. Бинобар ҳамин дар ҳамкорӣ бо вазорати идораҳои гуногун яъне ҳамеша мо баҳри татбиқи қонуни забон яъне ҳамкорӣ мекунем. мақсади асосии шӯро дар ҳамгунсозии истилоҳот, то ин ки ҳар як соҳаи тахассусӣ ҳамун як истилоҳро ки ифодакунандаи мафҳуми як воҷа ё як маънои хоси соҳавӣ аст, бояд дар як истилоҳ, яъне дар як воҷа ифода карда тавонад ва минбаъд вақте ки ҳамчун истилоҳ корбурд мешавад, яъне аллакай муродифҳои он шарту зарурат надорад. муродиф чунки танҳо дар воҷагон, дар калимаҳои сермаъно, дар эҷодиёти адибон корбурд мешавад ва истилоҳ бошад танҳо як маънои том, маънои алоҳидаро ки ифода мекунад, ҳамин гуна ҳамгун сохта мешавад. аз ҷониби дигар феҳристи номҳои ҷуғрофӣ, номҳои миллӣ ва ғайра бо назардошти манобеи осори бостон мураттаб ва ба чоп расиданд. Ин феҳристҳо имрӯз ҳамчун дастури таълимӣ, тавсиявӣ ва омӯзишӣ мавриди истифода қарор доранд. масалан барои таҳия намудани фарҳанги номҳои ҷуғрофӣ дар тӯли қариб 2.5 ё 3 моҳ як гурӯҳи хеле ҳам гӯем барҷастаи аз дар ҳайати забоншиносон, хусусан номшиносони ҷумҳурӣ, яъне ҳамчун як гурӯҳи корӣ дар назди кумита онҳо ҷамъ омаданд ва фарҳанги номҳои миллиро таҳия намуданд. Яъне дар фарҳанги номҳои миллӣ албатта он номҳои қадимии кишварамон ва яъне он номҳое ки имрӯз мавҷуд ҳастанд ва маънои онҳоро касе намедонад ва ин гуна номҳо дар фарҳанг оварда шуда ҳастанд аз ҷониби махсус ана ҳамин мутахассисони барҷаста буданд ки онҳо шаҳр дода шуда ҳастанд. ҳамчунин барои таҳияи феҳристи номҳои миллӣ, барои таҳияи фарҳанги номҳои миллии тоҷикӣ, яъне мо бо мутахассисон ҳамкорӣ мекунем ва ба кумита ҷалб карда мешаванд то дар ин кор ба кумита яъне кӯмак расонанд. дар тӯли ин 10 соли фаъолияти кумита аллакай зиёда аз гӯем 70 адад луғатномаҳои соҳавӣ, фарҳангҳои тахассусӣ
таҳия ва нашр гардиданд, ки махсусан фаъолияти шуъбаи танзими истлоҳот ва хулосаҳои шӯрои ҳамгӯсозии истлоҳот ба ин гӯем 70 адад фарҳангнома дода шудааст ва дар хулосаи ниҳоӣ ки шӯрои ҳамгӯсозӣ пешниҳод мекунад, пас он бо тавсияи кумита ва шӯрои ҳамгӯсозӣ ин фарҳангномаҳо рӯи чоп омаданд, ба виҷа фарҳангномаҳои тахассусии бахши илмҳои тиб, фарҳангномаи бахши илмҳои техникӣ, бахши илмҳои кишоварзӣ, бахши илмҳои ҳарбӣ, ки як адад фарҳангномаи соҳавии худро таҳия карданд соли гузашта. ҳамзамон бахши илмҳои фановарӣ, яъне технологӣ ҳам дар ҳамгун сохтани истлоҳоти соҳаи худ хеле назаррас аст. ба андешаи аксар ва мутобиқи санҷишҳо бармеояд, ки имрӯз дар бисёр соҳаҳо истилоҳот ё ба шакли асл ё бо тарҷумаи ғалат, ки ба талаботи меъёрҳои забони давлатӣ ҷавобгӯ нестанд, истифода мешаванд. албатта дар назди худи кумита ҳам шӯрои ҳамоҳангсозии танзими истилоҳот амал мекунад, ки иборат аз 120 нафар мутахассисон аст, ҳам шӯрои ҳамоҳангсозии номшиносӣ амал мекунад, яъне ҳамон гурӯҳи кории номшиносоне ки мавҷуд буд акнун ба шӯрои ҳамоҳангсозии номшиносон табдил дода шуд, чунки як масъалаи бисёр муҳим дар ҳамин рӯзҳо масъалаи тағйири номҳои ҷуғрофӣ аст, ки дар ин масъала яъне танҳо мутахассисони кумита албатта наметавонанд аз ӯҳдаи ин як кори бениҳоят мушкил ва бениҳоят гӯем мубрам бароянд, бинобар заҳматталаб аст. Бале бинобар ҳамин яъне бо ҷалби мутахассисон мо метавонем яъне ҳамин кор хуб бар роҳ монда шавад. имрӯз ҳатто дар тӯли ин 9-10 соли фаъолияти шӯро мо мушоҳида мекунем, ки дар бисёр соҳаҳои тахассусӣ ҳанӯзам истилоҳот ҳамгун сохта нашуда, бисёр донишмандон, мутахассисон аз пеши худ гӯем як истилоҳеро пешниҳод мекунанд дар соҳаи худ ва бемувофиқаи кумитаи забон, бемувофиқаи шӯрои ҳамгунсозии ислоҳот мо мебинем, ки дар бисёр китобу маҷмуаҳо ва луғатномаҳои соҳавиешон ҳамин чизҳо пеши назар меояд. ҳолон ки аллакай хуб мо медонем, ки дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ба ин равона гардида истода, ҳар як фарҳангномаи тахассусӣ бояд, ки дар мувофиқа бо кумитаи забон ва истилоҳот назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки хулосаи шӯрои ҳамгунсозии ислоҳот ба мураттиб ва ба гӯем луғат ё фарҳангномаи тартибдодаи ӯ дода мешавад, танҳо дар ҳамин асос қобили интишор шуда метавонад ва буда ҳам метавонад. коршиносону мутахассисон мегӯянд, ки дар истилоҳсозӣ истифодаи усули муодилҷӯӣ беҳтар аст ва забони тоҷикӣ дар ин росто захираи хеле бои воҷаҳоро дорад ва метавон беҳтарину мувофиқашро дар ин ё он соҳа қабул намуд. ҳамин гуна шӯрои коршиносон низ дорем. шӯрои коршиносон ин махсус барои пешниҳодҳое ки аз ҷониби шахсони ҳам ҳуқуқӣ ва ҳам шахсони воқеӣ пешниҳод мегардад, аз ҷониби коршиносон, яъне мо ба коршиносон пешниҳод мекунем ва хулосаи коршиносонро мегирем. хусусан масалан парвандаҳои судӣ пешниҳод мешаванд, ки дар ин кор саҳми коршиносон хеле муҳим аст. яъне бинед ин се шӯрое ки дар кумита, дар назди кумита амал мекунад, яъне албатта дар ин се шӯро мутахассисон аз вазорату идораҳо, аз ташкилоту муассисаҳои гуногун ва аз академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, аз донишгоҳу донишкадаҳо ҷалб карда мешаванд, ки ба воситаи албатта мутахассисон мо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон инро пеш мебарем. мо дар фаъолияти шӯъбаи танзими истлоҳот ва ба фарҳангнигорон ва ба истилоҳсозон ҳамон чор шеваи асосии ки дар қолаби забони адабии меъёри тоҷикӣ пешниҳод мегардад дуюм тавсия медиҳем, яъне ки бо мақсади рушду густариши забон ва поку беолоиш нигоҳ доштани забон аз унсурҳои бегона бегазанд
حفظ نمودن زبان و با مقصد ارزش‌گذاری با این زبان پیش از همه هر یک فرهنگنگار، هر یک لغتنگار باید که از در کاربرد اصطلاحات از گویم شیوه معادل‌جویی استفاده برد. یعنی معادل‌جویی این چیست؟ معادل‌جویی این همون اصطلاحی که در دیگر ملت ها، در دیگر خلق و دولت ها استفاده می شوند و ما باید در جوییم از زبان قناعتمند تاجیکی خود معادل آنمون اصطلاحات را که برای مثال در معادل کلمه فرض کردیم رسپیراتور. ما وقتی با ادبیات گویم هزار ساله خود و بیش از اون وقتی رو می آوریم، ما در اونجا اصطلاحات یعنی کلمه و واژه های پنام را دچار می آییم که این پنام یعنی یک ابزار بود که مخصوص در فوق و دهم بسته ایستاده به میدان کارزار وقتی گویم سربازان فوتیده رو جمع آوری میکردند و آنمون ابزار پنام بود که امروز در جامعه ما در زمان ما همین اصطلاحی رسپیراتور افاده میکرد و ما چون معادل داریم میتونیم معادل رو در امروز برای مثال کاربرد کنیم. طی چند ده ساله آخر زبان تاجیکی با واژه‌های و اصطلاحات نو که مربوط به ساحه‌های گوناگون هستند غنی گردید. در ساحه‌های طب، تکنولوژی، صنعت، استحصالات و غیره واژه‌های نو مورد کاربرد قرار گرفتند. اما هنوز هم بسیاری از این اصطلاحات در شکل اصلیشون که از زبان دیگر وارد شدن استفاده می‌شوند. یعنی ما اصطلاح رو چگونه ساخته میتونیم؟ اصطلاح رو به در اساس معنا و مفهوم آن به زبان خودمون میسازیم. برای مثال اصطلاح پرول یا اینکه کد ما علاقه سالهای زیادی اون رو همچون رمز قبول کردیم و پرول رو اکنون ما در اصطلاح سازی نهم واژه گفته میتونیم. برای چی؟ برای اونکه معنا و مفهوم لغوی انمی پرول یعنی واژه‌ای که مفهوم مخفیت، پوشیدگی رو در خود تجسم میکند. از این خاطر در اصطلاح سازی تاجیکی پرول رو ما میتونیم همچون نهم واژه استفاده بریم. یا اینکه گویم ترجمه اصطلاح شیوه سوم در اصطلاح نگاری صحوی ترجمه اصطلاح است. یعنی برای مثلا مثال ژلزنه دروگه همچون راهی آهن یا اینکه فست فودی که امروز خیلی معمول شده است و در زبان مردم گویندگان صاحب زبانان ما حتی نمیخواهند که اون رو گونه تاجیکی اون رو کاربرد کنند، گویا یک کشفیات به زبان ما کرده باشند. فست فود وقتی ما در اساس ترجمه و در اساس معادل و اصطلاح سازی باز به فرهنگ قناعتمند زبان تاجیکی مینگریم، ما عباره خوشایند زیبایی رو یعنی میبینیم که خوراک سر دستی که در آثار کلاسیکان فراوان استفاده برده شده است. انمی خوراک سر دستی این فست فود امروزه‌ای که کوچه و خیابان ها پر از چنین نوشته جا شده است، این همون خوراک سر دستی است. من فکر میکنم که در برابر آن موفقیت هایی که کمیته زبان و اصطلاحات در دوام 10 سالی که کمیته تأسیس شد و 10 سالی که قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان روی کار آمد، بسیار موفقیت ها را نایل گردید. آن اصطلاح و آن کلمه هایی که روز از روز به زبان ما وارد می شود هم از جهت زبانی حل می گردند. در بخش شعبه های کمیته در متخصصان کمیته بررسی می نمایند و خلاصه پیشنهاد می نمایند. پس کردیم در برابر اونی که حاضر گفتیم که فرهنگ و فهرست نام‌های ملی تاجیکی هم کارمندان کمیته بررسی نمودند طبق سفارش حکومت جمهوری تاجیکستان و برای مردم و برای مقامات‌های داخلدار همچون سند معیاری حقوقی پیشنهاد گردید. در برابر اون کمیته زبان و اصطلاحات چون بخش اکسپرتیز را اگر گیریم غذانامه یا اینکه طعامنامه ای را برای طربخانه و آشخانه ها
пешниҳод кард ки اونجا همه آن نامگوی خوراکواری های هست که به زبان تاجیکی، روسی، انگلیسی برای میزبانان پیشنهاد گردیده است. بخش اکسپرتیزی زبانشناسی کمیته زبان و اصلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان وکالت‌های خود را دارد و در تنظیم نامگذاری‌ها، رعایت معیارهای زبان دولتی و استفاده درست واژه‌های اصطلاحات تدبیرهای جدی می‌اندیشد. بخصوص در بعضی علم‌های تخصصی هنوز لغتنامه‌ها پیشنهاد نمی‌گردند، حالان که ما همه ساله به دانشگاه و دانشکده‌ها طریق رسمی از جانب کمیته مکتوب رسال می‌نویسیم. با چه مقصد؟ با اون مقصد که متخصصان ساحوی در بخش علم‌های خود، علم‌های دقیق، ساحوی، تکنیکا، همه گونه ساحه‌ها، حتی علم‌های کیهانوردی و بیولوژی و زئولوژی و دیگر در تمام بخش علم‌های تخصصی باید که کتاب بزرگ نه، هیچ نه، از 100 تا 500 اصطلاح ساحوی خود را کارکرد نموده برای همگون ساختن و برای موافقه به کمیته رسال نمایند. این خیلی نورا علی نور خواهد بود. وگرنه ما تا امروز بعضا در ساحه علم‌های تکنیکی برای ترجمه عادی ترین اصطلاحاتی که روزمره ما کاربرد میکنیم در زبان تمام صاحب زبانان گویم مورد کاربرد قرار میدهد. این امثال رازیتکا، включатель، рубильник، удлинитель، دیگر که امروز وقتی اون رسیده است که هر یک صاحب زبان ترجمه همین گونه اصطلاحات رو با شعور تاجیکانه وقتی متخصص پیشنهاد می‌نماید در موافقه با شورای کمیته باید ما ورد زبان نه همگان بینیم یا شنویم. بخش اکسپرتیز زبانشناسی کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در پیشبرد کار کمیته و به تنظیم در آوردن سندهای معیاری حقوقی مربوط به ساحه زبان دولتی سهم گذاشت. چون بخش اکسپرتیز زبانشناسی طبق کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان، مجلس ملی، مجلس نمایندگان، مجلس عالی، مجلس نمایندگان جمهوری تاجیکستان و اینچنین قانون‌هایی که جمهوری تاجیکستان، قانون‌های بین‌المللی که جمهوری تاجیکستان آنها اعتراف کرده است، کار خود را به راه مانده است. در برابر اینچنین در برابر نظامنامه کمیته زبان و اصطلاحات که هر روز ما از روی اون کار و فعالیت میکنیم. به اندیشه دانشمندان و متخصصان امروز تا هنوز ذخیره لغوی زبان تاجیکی به طور کامل آموخته نشده است. منظور اینجا میراث گران ارزش آثار نیاگان است که دوام هزار ساله‌ها در همه ساحه‌های و سمت‌ها واژه و اصطلاحات ریخته و زیبا استفاده می‌شد. یا اینکه بعد در ترجمه اصطلاح باید که در ساحه‌های تخصصی سراسیمه نشده ایستاده اصطلاح رو نازک‌بینانه مناسبت کرده ایستاده به اون باید که اصطلاح سازن یا اصطلاح ترجمه کنن. برای مثال میگیریم کلمه اکواتوریا رو. بیشترین دانشمندان میگویند که این کلمه اقتباسی است، حجت به این نیست. یا اینکه کلمه بولت و اتورتکا و وینت و دیگر. اینجا خیلی نازک بینانه وقتی متخصص ساحوی با ارزگذاری به زبان خود، با دانش بلند، قدرت واقعی زبان رو استفاده برده ایستاده وقتی کاربرد به این عمل دست میزند، اونجا میتواند اکواتوریا رو به زبان تاجیکی همچون اصطلاح با گونه تاجیکیش کاربرد کند. یعنی اکواتوریا، این اکواتوریا نیو به زبان ما میتواند مرزابگه باشد. چرا؟ چون که ما در قالب کلمه سازی و واژه سازی نیاگانمون و عموما زبانمون اکواتوریا، اکوا خود معنای آب است، مفهوم آب در زبان ما ترجمه خود رو دارد. توریا این همون حد، حدود، مرزی رو که همچون تریتوری ifade میکند و خود اکواتوریا در معنای گویم لغوی یعنی در اتیمولوژی خود یک جای مخصوصی، منطقه مخصوصی رو ifade میکند که گویم حدود یک معینی جمع آوری شده آب رو ifade میکند. پس ما این رو مرزابگه گفته 100% میتوانیم. چون که این کلمه سازی تاجیکی این گویم
тамоми меъёрҳои худро дар ин худ таҷассум мекунад ва акватория барои мисол минбаъд барои мо байналмилалӣ шуда метавонад ва марзобгаҳ метавонад ҷои онро ишғол кунад ва дигару дигар. бахши экспертизаи забоншиносӣ дар фаъолияти кории худ номгузории вазорату идораҳо, муассисаву ташкилотҳо, марказҳои хизматрасонӣ новобаста шакли фаъолияташонро хулоса меомӯзад ва хулоса пешниҳод менамояд. инчунин дар бахши экспертизаи забоншиносӣ маводҳои парвандаҳои ҷиноӣ ва гражданӣ ворид мегарданд ки дар асоси таъиноти судӣ ва дар асоси муқаррароти қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баррасӣ мегардад ва хулоса пешниҳод мегарданд. ворид гардидани истилоҳот ё калимаҳои байналмилалӣ ба забон ногузир аст ва ягон бадие надорад. забон рушд мекунад ва таҷрибаи корбурди вожаҳои соҳавӣ дар бисёр давлатҳо ва забонҳо маъмул гаштааст. аммо вақте дар забони тоҷикӣ истифодаи беҳтарини он ҷой дошта бошад, пас хеле хуб аст ки онро мавриди корбурд қарор бидиҳем. бисёриҳо мегӯянд дар соҳаи тахассусӣ бахусус дар имрои техникӣ ки инро тоҷик ихтироъ накардааст. мебахшед тоҷик вертолётро ихтироъ накардааст, лекин устод лоиқ чархболаш гуфтанд ки ҳатто ба ҳамзабонони мо маъқул шуд, писанд омад ва он болгарди онҳо неву чархболи мо миёни 5 миллиард гӯяндагони забони тоҷики форсӣ маъмулу машҳур шуд ва паҳн гардид. ана барои ҳамун ҳамгунсозии ислоҳот на ин ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ, балки дар дигар минтақаҳо, дар бародаркишварҳое ки он ҷо тоҷикони бумиву муқимӣ доранд, кишварҳои осиёи марказӣ ва ҳамзабонони хориҷии мо, кишварҳои ҷумҳурии исломии Эрону Афғонистону Покистон ки ё Ҳиндустон ба забони тоҷикӣ мардумони зиёдаш ҳарф мезананд, дар ҳамгунсозӣ аллакай мақоми забони мо хеле хеле метавонад гӯем як дараҷа боло равад. имрӯз бисёр тамғаҳои молу маҳсулот, маводи хизматрасонӣ, рекламаҳо, номҳои марказҳои тиҷоратӣ, фароғатӣ, хӯроки умумӣ ва ғайра бе мувофиқа бо кумитаи забон ва истилоҳот номгузорӣ мешаванд ва аз хатоҳои имловию мантиқӣ низ орӣ нестанд. воқеан чун мо аз санҷишҳое ки дида баромадем ва ин чиз барои мо аён шуд. чунки вақте ки ба санҷишҳо дар масалан ба назди соҳибкорон меравем, аслан қисме аз соҳибкорон ҳатто аз мавҷудияти чунин қонун хабар надоранд. бинобар ҳамин ҳатто барои масалан бархилофи қонун номгузорӣ кардани бархилофи қонун онҳо номҳои марказҳои хизматрасонии худро ё ин ки номҳои он ҷамъиятҳое ки таъсис метиҳанд бархилофи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон номгузорӣ мекунанд. мақсади мо ва хоҳиши мо ҳам ҳамин аст ки имрӯз чун насли ҷавон аллакай ба арсаи илму фарҳанг қадам гузоштаанд, бояд ки онҳо дар заминаи забони тоҷикӣ дониши худро дар кишвар бою ғанӣ гардонанд, таҳким бахшанд, то ин ки дар ҳамгунсозии ислоҳоти соҳавияшон ба забони давлатӣ фарду танқисӣ накашанд. ва ин истилоҳоте ки гӯем ба як тариқи саросимавӣ вориди забон мешавад, ин аллакай ба забон гӯем на ин ки фоида ё суде мебахшад, балки забонро он ба харобӣ оварда мерасонад. мисоли оддӣ мана дар тамоми кӯчаву хиёбон мо як эълонҳоро ба вожаи ба истилоҳи памперса мебинем ки яке мебине фархак менависад, яке дигар тамоми дигару дигар, ҳолон ки дар шӯрои ҳамгунсозии ислоҳот ин вожа аллакай ҳалли худро ёфтааст ва он бояд ки зеробчинак садо диҳад. бахши экспертизаи забоншиносӣ тамғаҳои молӣ, хизматрасонӣ, муҳру навиштаҷотҳо, бланку нархномаҳо, ба инҳо ҳам хулосаи забоншиносӣ пешниҳод менамояд. дар баробари оне ки агар аз ҷониби ҳаққи огоҳиву санад тартиб доданро ҳам дорад ва дар асоси моддаи 26 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми риоя накардани
қонуни мазкур яъне ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ба мақомоти дахлдор барои иҷрои камбудиҳои ҷойдошта барои чораҷӯӣ пешниҳод карда мешавад. имрӯз назорати риояи меъёрҳои забони давлатӣ дар матбуот, радио, телевизион ва дигар васоити ахбори умма хеле муҳим аст, зеро аксар вожаҳои нав ё истилоҳотро тариқи расонаҳои иттилоотӣ меомӯзанд ва агар хато гуфтему навиштем, дигарон низ ҳамин гуна ба иштибоҳ роҳ хоҳанд дод. албатта воситаҳои ахбори умма ин оинаи забон ҳастанд. ҳар чизе ки дар воситаҳои ахбори умма нашр мешавад, пахш мегардад ва таъсири аввалин дараҷа ба мардум мерасонад. Мардум он калимаҳои вожаҳои наве ки пайдо мешаванд, албатта аввал онро тавассути воситаҳои ахбори умма онҳо мешунаванд. Чунки агар муҳаққиқ масалан истилоҳеро кор кунад ё дар самти забон як кори хуби илмӣ карда бошад, аз кори вай бениҳоят дер мумкин хабардор мешаванд. бале яъне як доираи маҳдуд аст, вай ба як гурӯҳи гӯем зиёёну барои як гурӯҳи мутахассисон аст. Аммо воситаи ахбори умма барои умма аст. аз ин рӯ ҳамкории кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо воситаҳои ахбори умма хеле як ҳамкории судманд дорем мо. яъне он барномаҳои зиёде ки аз ҷониби шабакаҳои телевизионӣ ва шабакаҳои радиоӣ пахш мегарданд, албатта дар ин барномаҳо ҳамкорӣ яъне кормандони кумитаи забон низ ҳамкорӣ мекунанд бо шабакаҳо, ҳамчунин бо рӯзномаҳои даврӣ ва бо маҷаллаҳо низ мо пайваста ҳамкорӣ мекунем. ҳамеша аз ҷониби рӯзномаҳо низ дар мавриди баъзе баҳсҳое ки дар қоидаҳои имло ҳастанд, яъне албатта дар масъалаи дуруст нависондани ин ё он вожа яъне мепурсанд. инчунин аз ҳамкории дигаре ки хеле судманд аст, ин мо бо академияи воситаҳои ахбори умма дорем ва пайваста он семинарҳое ки аз ҷониби академияи воситаҳои ахбори умма баргузор мегардад, аз он ҷумла кормандони кумитаро низ даъват мекунанд ва чандин маротиба мо дар он семинарҳо яъне баромад намудем ва албатта ҳама инҳо баҳри рушди забонамон ҳастанд, ҳама инҳо баҳри тоза нигоҳ доштани забон ҳастанд. бахши экспертизаи забоншиносӣ дар фаъолияти кории худ забони рӯзномаҳои даврӣ, забони гуфторҳои шабакаҳои телевизионӣ, радиоиро баррасӣ менамояд ва хулосаҳои даркориро ба масъулон яъне ки аз иҷрои нами муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки меъёрҳои забони адабӣ хулоса пешниҳод мерамад. дар мавриди забони китобҳои дарсӣ, таълимӣ, соҳавӣ ва ғайра низ талаботи меъёрҳои забони адабӣ бояд риоя шаванд. забони китобҳои таълимӣ аз ҷониби мутахассисони кумита яъне ки аз ҷониби кормандони бахши экспертизаи забоншиносӣ дар якҷоягӣ бо шӯрои коршиносоне ки дар бахши дар назди кумитаи забон ва истилоҳот фаъолият мебаранд, ин шӯро намояндагони ин шӯро аз 40 нафар иборат ҳастанд ки онҳо аз устодони кафедраҳои забонҳои хориҷӣ ва олимони забоншиносу мутахассисони забони тоҷик инҷо ҷамъ мебиёнд ва хулосаҳои худро пешниҳод менамоянд, яъне он хулосаҳое ки агар мавриди баҳс бошанд ва забони китобҳои таълимӣ ҳам аз ҷониби бахши экспертиза, кормандони бахши экспертиза таҳлил мегардад ва хулоса пешниҳод мегардад. дар ниҳоят забони тоҷикӣ ба ҳайси забони давлатӣ имрӯз рушд мекунад. забони тоҷикӣ аз минбарҳои баланди ҷаҳон садо медиҳад, онро дигарон низ меомӯзанд ва бо боварӣ метавон гуфт ки мақому ҷойгоҳи забони мо давоми солҳои истиқлолият ба маротиб боло рафтааст ва дар арсаи байналмилал низ нуфузу эътибори вижае дорад.